Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорум ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, анами намуд барашка омадагиай. Агар касоне ки видеоҳои анами дубайски моро тамошо карда бошанд, комбахтои дубайски мана, ман намедонам, ба фикрам ки 5-6 моҳ пеш видео карда будам. Анами нусха дар комбахтои 2500 буд. ҳозир бошад дар барашка омадай. бинед чӣ ду ранг дорад. Нархи ино 200 сомонай. Аз ҳисобе ки сангчошон тоза якум сортан сангои хамилион. ҳамха сангош блескош зурай хушрувай, вале афсус ки дар анами видео ҳамаи ҳаминора ма шумода хушру карда нишон дода наметавонам. хулоси набинед. Анаи намудошам ҳастай ҳоҷиёна сафед. Касоне ки нағз мебинанд ранги сафеда бинед аз заминуш сафед будагӣ чанд нусха омадагиай. ҳамаи ҳамино 200 сомон. Касоне ки доставка мехоҳед дӯстони азиз, агар дар душанбе бошед, доставчӣ ки мо бурда дасти шумода метябора, баъд пулша метавонед ки дар дасташ диҳед. аз шахсоне ки ноҳияҳо мехоҳанд, шахсоне ки ба Русия мехоҳанд доставка, шумо метавонед ки нависед, мо аввал пулша мепарсед, баъд мо доставка мекунем. хулоси наи ранги дигараш ана бо 4 ранг омадагай. На ранги кабутакшам бинед чӣ хеле хушрувай. Баъд сангош аҳамиятиен. Ҳамашон хамилионан. Тоза хамилионай. Анаи сабзаш. Кадор рангиш ки махулайтона шумо фақат скриншот карда партоед. Ма доставкаша мефаҳмонам. аз ана ино як бори дигар нишон тим. аз ино анамина байош омадагиай бо ранго тамом шуда буд. боз ҳам омада. Иноям ам хе 200 сомонӣ. хулоса марҳамат 200 сомонӣ анаи бо ҳастай. ана баъд зарди хушруа. игли навай, а? иям гили тамошобинони азиз, итальянски комбахта и гилшай. нусхаи итальянски комбахта да барача. нархаш 200 сомон. нигоҳ кунед, аз дур ма видео мекунам, намегӯям ки чиай барашкай. ранги комбахт метова. хулос кадомеш дар кор бошад, нависед. аз ин рангош омадай. бинед 5 ранги инаи омадай, игл. иноям ҳами хел. ино чанд нусха доштиян? нигоҳ кунед. ҳей сангаш. аҳа. и чандай? аҳа. ана инош 200, а? дӯстони азиз, ана ино, инаи намудош сангошон бисёр меравад 200 сомон. анаи намуд бошад 170 сомон, а? кадом ранге мехоҳед агар ҳамин нусха ҳастай? анаи намудош бошад 200 сомон. хулос касе ки опту мегирад бо арзон мешава. ай наёям новинка будян. бинед тарафа ман нигоҳ накардам. ира бинед 140 беҳтарин. бинед нархи чӣ хеле арзон. ин ламиражай тигриёвӣ амхе блеск дор. материалам худаш блеск дора. 140 сомон. иноям ҳамихе дӯстони азиз, шумо куҷое доставка мехоҳед, мисол агар дар душанбе бошад, доставщик мебарад, баъд пулша метиҳад, мебиёрад. хулос ира бинед чӣ хеле фасонча. иноям бори нав ламираж. нархои иям ҳамихеле 140 сомон. аз ҳисобе ки сангошон беҳад сангои хушрӯви хамилионай бисёрай. ина ранги зардаш бо ҳастай. хичон ламиражҳои тозаян, баъд бо нем блеск доранд. дидед? кадоми аз анами ном шумода маъқул шуда меборое ки озима шумода нишон додум. дӯстони азиз, суратша гирифта партоед. ма шумода бо доставкаша пурра бо мефаҳмонам. тамошобинони азиз, ана бинед аз анаи гули нав бо ду рангая се ранги дигар ҳастай. иям ҳами хел 200 сомона. и барачаяй сангошон бисёрай. ина касе опту мегира бо арзон мешава. ёдовар мешавам ки опту маззата боло будай. ёдовар мешавам тамошобинони азиз ки мо фақат интернет кати кор мекунем. марҳамат, касе ки доставка мехоҳа нависа, мо доставка мекунем. чӣ хеле гуфтум? касе ки дар душанбе
пулша наметиҳед. Бора бурдан дастонда додан, баъдан сумша метиҳед. Анай кабуташ бинед, кабуча фасончаи хушрӯ, сангошон аҷоиб дизайн задагиай. Бо рангои худаш дидед? Беҳтаринан. Иям барачае? Инам бинед. Иям чиқа хушрӯча будай барача дусатсмая я? Сёш бо хушрӯ дӯстони азиз, аз сёша паранишонтия. Ина марҳамат. Ду хел ранг доштай, ҳам сурх, ҳам хамелеон. Ина ранги сиёҳ. Аз дур чӣ хеле гуфтам? Иям ҳам хе ранги комбахт метоба. Хулас ина беҳтарин материалҳо пешниҳоди шумо гашт. метавонед дархост кунед, мо доставка мекунем. Боқӣ саломат бошед. Хайр, то видеоҳои оянда.